мехостем барои бинандаҳои мо худро шинос мекардед. ман Нарзуллаев Сӯҳроб аз шаҳри Самарқанд дар оилаи омӯзгор ба дунё омадам. Дар деҳаи Боғи Баланд ба воя расидам. ҳоло дар маҳаллаи геофизикаи шаҳри Самарқанд истиқомат мекунам. аввалан ман дуретгор ҳастам, дуретгори кандакор ҳастам, ки баъд аз хатми мактаб бо устод, яъне бо тағои худ кор кардан рафтем. ҳатто дар хонаи президенти аввалини ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Ислом Абдуғаниевич Каримов кор карда будем ва дар муддати сафарҳои берун аз ватан бо касбҳои рангуборӣ ва кафелчинӣ якчанд намуд касбҳоро аз худ кардем. ба айни ҳол дар Британияи Кабир ҳам дар соҳаи сохтмон ба фикрам кор доред. ҳамин хел. Салом ватанам, ҷону ҷигарам Ӯзбекистон. Салом ба ҳамсояи давлатҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон. Салом ба фарзандҳои ба дил наздики ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба Афғонистони ҳамзабону ҳамзамон салом аз номи фарзандҳои Самарқанди бостон. мо аз шаҳри зебову дилнишин омадаем, ба ҳама саломи сайқали рӯи замин овардаем. бародарои азиз, дӯстои киромӣ, мо аз бисёр инсонҳо пурсидем, ки пули аз ҳама калони рӯи дунёро ки дорад. баъзеҳо гуфтанд Илон Маск, баъзеҳо гуфтанд Стив Ҷобс ва баъзеҳо аз нафароне ки навҷавонон гуфтанд, ки пули аз ҳама калон дар дасти Криштиано Роналдо. шояд аз рӯи миқдор пули онҳо аз ҳама калон бошад, лекин аз рӯи ҳаҷм пули аз ҳама калони рӯи дунё дар дасти мо самарқандиҳо. марҳамат, тамошо кунед, баҳра баред. акнун мехостем дар бораи ана ҳамон он тангаҳои калоне ки шумо сохтед ба мо гуфта медоред. ин мақсад аз куҷо пайдо шуд ва онро чӣ хел сохтед, киҳо кӯмак карданд ба шумо? чун дар синни тахминан 14 будам, ки дар маҳаллаи геофизика бо бачаҳои рӯз бозӣ мекардем. яке аз онҳо гуфтанд, ки королеваи Елизавета ду як вақт космонавти аввалини рӯи дунё Юрий Гагаринро ба меҳмонӣ даъват кардааст ва хеле бо ҳурмату эҳтиром пешвоз гирифта онро, хулас пешвоз гирифтагӣ будааст. ман низ хестаму пеши ҳама гуфтам, ки рӯзе меояд ман ҳам ба қабули ҳамон Елизавета меравам, медароям. ва ҳама хандидан. албатта ман аз онҳо каме ранҷида будам, чун мефаҳмидам, ки он вақтҳо ба Британия омадан хеле мушкил буд. гӯё ки ба космос паридан баробар буд он вақтҳо. вақтҳо гузашт ва худованд барои ман ин гуна як имкониятеро мисол инъом намуд, ки аз ин имконият ман бояд босамар истифода барам. ман аз орзуи худ барнагаштам ва албатта гарчи Елизавета аз дунё гузашта бошад ҳам, ман қарор кардам, ки ба ҳамин қабули писари ӯ, яъни шаҳзода Чарлзи се бояд дароям. барои ҳамин кофтам ба мағозаҳои сохтмонӣ рафтам. дидам, ки ҳамин тахтаи дуби аз ҳама қиматро гирифт. дидам, гуфтам ҳаминро мекунам. дар хонаи як дӯсти азизамон Баён ном дорад, ки дар стансияи ҳамин Хангирлейн истиқомат мекунад. онҳо боғ доранд. дар он ҷо шароити ҳамин тангаро сохтан буд ва ҳамон ҷо ҳама чизро харидам, рафтам, ҳамон ҷо сохтам. ҳоло дар ҳаракати ҳамон, ки чӣ гуна ба ҳам пеши подшоҳи ҳамин Британия дароям. ин тангаҳоро ки сохтед чӣ қадар ҳаҷм дорад? дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ ман тамошо карда баромадам, ки аз ҳама тангаи калон чӣ миқдор аст. ман хостам, ки аз вай бузургтар созам ва тангаи мо ҳозир 1 метру 20 сантиметр ва вазни ӯ тахмин 70 кило аст. ман аввалан бор асбобҳои дастӣ кофтам, чун дар ин ҷо кимчанд вақт боз ҳама бо асбобҳои электрикӣ кор мекунанд. асбобҳои дастиро ба даст овардан хеле мушкил аст ва тамоми бозорҳо гаштам ва чанд исканаю қошиқча мегӯям, тамоми ҳамон асбобҳоро харида ягон асбоби электроасбоб корфармудагӣ нестанд.
ҳамаи он бо дастӣ, кори дастӣ аст, сохта шудааст. شما یک خودتان ساختید یا یک من دوست ها نفر رو کمک کردن؟ Азбаски ман ин тангаро зиёда аз 2 моҳ, 2.5 моҳ ман сохтам. Рости гап як худам сохтам. Бинобар ҳамин як худи ман сохтам ки ин қадар дуру дароз давом кард. اینجا دو تنگه هست. 2 танга. Як танга бо тасвири Елизавета ки тангаи аввалини азбаски ман орзу бо Елизавета нишастан доштам. Тангаи Елизаветаро аввал сохтам, баъд тангаи наве ки баромад, ҳамун тангаи бо сурати Чарлз, дуюм тангаро сохтам. 2 танга аст. برای چی عیناً تنگه؟ یگان دیگر چیز نه؟ Фаррухҷон, бисёриҳо мепурсанд ки барои чи айнан танга. Албатта ин ягон маънии ягон дигар хел маънӣ надорад ки мисол инҳо пул надоранд ва ин хел не. Баъзеҳо ҳар хел қабул карданашон мумкин аст. Барои ман аз ҳама тангаи калони дунёро сохтам, ба фикри ман ин як нақшаи беҳтарин буд. Ман метавонистам дарвозаҳои хеле зебову қашанг, мисол канда хушро карда бурдам, аммо яке агар подшоҳ ӯро қабул мекард, дар он қалъаю қасри подшоҳ ягона дари ман ҳеҷ чиз, ман бояд як 50 та дар созам буд. Бинобар ҳамин фикр кардам, гуфтам ин танга яке аз беҳтарин идея аст. با همین تنگه ایستادید و با همین تنگه ایستادم. بسیار خوب. ما او رو با قلعه بوکینگهام بردیم. ولیکن اینجا قاعده‌قانون ها همین خیلی هستند که شما اون رو با آسانی با قبولی مثال و درآمد نمیتونید. بعد از اونجا بردیم، ما رو اونجا قبول نکردن، بعد با وینزور، قلعه وینزور رفتیم بیرون از شهر لندن. در اونجا رفتیم و در اونجا هم با ما گفتن که مکتوب نویسید با پادشاه. حالا مکتوب نوشتگی هستیم، جواب آمادگی نیست. و این تنگه ها رو شما اگر امکانیت شود به همون شاهزاده شهر سیوم تقدیم کردنی، اگر به امکانیت نشود شما به یگان آثارخانه یعنی موزه های بریتانیا که تقدیم کردنی است. همین خیلی ها. اولا بار میخواستم در قبول پادشاه داریم، چون بسیاری ها میگفتن که وقتی ما هنر آموختن میرفتیم، بسیاری میگفتن که با همین هنر یگان کس یگان جا رسیدگی نیست. و من اثبات کردنی هستم که هنر چیزی بزرگ است. هر یک انسان باید هنردار باشد. فهمیدیم که شما با ادبیات هم با شعریت هم سر و کار دارید. یعنی شعرها، غزلها از خود میکنید، قرائت میکنید. این شوق و ذوق به شما از کجا پیدا شد؟ چگونه گفته گذاشتم، مادری ما البته معلمه زبان ادبیات فارسی تاجیکی که بودند. وقتی کودکی در خانه تلویزیون نداشتیم و در خانه ما فقط من و دادرم و مادر ما یک خودشون الهیده ما بازی شعر برک، یعنی کسی یک بند شعر میگفتم، ما شعر میگفتیم، بیت برک، شعر برک، هم خیلی ها. همین گونه بسیار شعرها رو از خود کردگی هستم و البته تا حال تخمین 165-170 شعر و غزل رو روبایی میدونم. 50 تای اون با زبان روسی است با فکرم. شما خودتان هم شعر می‌نویسید؟ نوشته بودیم، یک چند حکایه و شعرهای من با گازیته آواز سمرقند نیز چاپ شده بودند. یکی از آنها شعری سمرقند است. مرحمت میشنویم. سمرقندم، امروز تو را بسیار یاد کردم. مهاجرم و نامت را در دل فریاد کردم. کرپه سرخی نرم و بالین پرم، کلبه خردی به قصر برابرم یاد کردم. جلوه آب دریای زرافشان و آب رحمت، طعم نانی در جهان نامدارت یاد کردم. صدای کرنه و سرنه نوروزی بهار، باغ شمال و باغ طلا و باغ میدانت یاد کردم. گنبدهای نیلگون و مناره‌های بلند، زیارت شاه زنده و رگستان را یاد کردم. انجیر بلعل برابر باغ بلند، دیداری خیشان و یار و دوستان را یاد کردم. تو را به من میراث ماندن بابا و بابا کلانم. نوای بلبلان باغ و بستانم یاد کردم. تو هستی گوهری شرق، دردانه روی جهان. سمرقندی به همه عالم، داستانم یاد کردم. گرچه با تن از تو دورم، لیک با دل به تو پیوندم.
орзуям боре туро бубинам ай Самарқандам, ай Самарқандам. албатта ягон ҷо ченин ватан шуда наметавонад. бале рост британия низ зебо аст, албатта ба худ таърихи худ дорад. Чӣ гуна Самарқанди мо барои мо азиз аст, барои баъзиҳо, барои шаҳрвандони ин давлат албатта британия низ ба фикри ман қадр дорад, лекин барои ман шаҳри мо аз ҳама зеботар аст ва аз ҳама тозатар аст. асосаша гап занам. ман шумо гуфтед касби асосиятон ҳамин дуратгорӣ аст. ғайр аз ин боз бо чӣ корҳо шумо машғул ҳастед ва бо чӣ кор кардан шавқу ҳавас доред? то ба ин синни 46 расидам, ростӣ ба ҳар як кору касб даст задам, дидам. гӯем дар ошпазӣ ҳам ошпазӣ намегӯям ки ман мисол машҳур ҳастам, зӯр ҳастам, валекин тамоми намуди ошхонаи осиёро метавонам. ба ҷуз аз ин боз ронандаи автобус шуда кор кардам ва дар тӯйҳо баранда низ будам. гӯем чанд муддат барандагӣ ҳам кардам. Бо тамоми ситораҳои шоу-бизнес ҳамроҳ якҷо дар хизмати халқ низ будам ва албатта бо ёрии якчанд нафар дӯстоне ки мисол ҳам дар телевизиони Самарқанд буданд, Шаҳлоити Аҳророва буданд ки дастгирӣ кардам ва ҳамсинфи азизи ман Роҳила хонум Ӯлмас ва ӯ ҳам сарояндаи машҳуртарину маҳбубтарини ин шаҳри зебои мо мебошад. ҳама медонам. шумо дар як син таҳсил гирифтаги ҳамроҳи Роҳила хонум? ҳа, Роҳила аз ман як парта пеш менишаст дар мактаби миёна. он нафароне ки дар мусофират ҳастанд чӣ гуфтаниҳо доред? дур аз ватан ҳастанд. албатта ягон ҷо ватан шуда наметавонад. куҷое бошанд набошанд ватанро ҳаргиз фаромӯш накунанд. агар тавонанд ҳар як рӯзе ки худованд барои онҳо неъмат гузаронид, ҳар як рӯз бояд бо ҳамун оилаи худ, бо модари худ, падари худ бояд бо телефон гап зананд ки ҳар як лаҳзаи ин ҳаёти мо охирин суҳбати мо шуданаш мумкин аст. ғанимат аст. он касоне ки падару модаратон гузаштагӣ ҳастанд, худованд раҳмату мағфират гардонад, дар ҳаққи онҳо дуо кунед. лекин он касоне ки падару модари зинда ва дуогӯ ба сар доранд, хуш ба ҳолашон, ба қадри ҳамонҳо расанд, якдигарро қадр кунанд. ман ҳаминро гуфтанӣ будам. раҳмат, ташаккур барои суҳбати самимӣ. саломат бошед ва орзу мекунем ки он ниятҳое ки шумо дар дил доред ҳамаш ҷомеъ амал пӯшад. ташаккури барзиёд барои шумо ҳам, барои даъват. ташаккур мекунем. ман ғарибам ай худоё, ҷабр бар ҷонам макун. аз фироқи наздиконам дида гирёнам макун. дасту пои солимам деҳ, то ки ёбам ризқи худ. пеши мардум мунтазири бурдаи нонам макун. ту ба ман обрӯю эътиборам деҳ миёни одамон. сархаму беқадру қиммат пеши ёронам макун. нокасон аз беимонӣ қалби инсон бишкананд. пеши нокас мазлуму муҳтоҷу нолонам макун. ту ба ҳар фарзанди ман одобу инсофаш бидеҳ. дар дами пирии ман дар кӯча сарсонам макун. дорам умеди калон аз раҳматат парвардигор. эй худо, асло ҷудо аз дину имонам макун.